20 августи 88 таваллуд шудагам ба ҳаммаюби модарзод мисол баъди ҳамон аввал осонтар буд ки мисол нигоҳу бин кардан вай кардан ҳама ҷиҳат ки мисол синни солшон майда буд баъд оҳиста ҳамин калон шидан шуда хелгум агар хароҷоту чӯшон беҳад калони бад шудаста мисол масъалаи доруборӣ либосашо дар як рӯз 5 дона памперс вай истифода мебарем ки ҳар як донаи вай ба маблағи 4-5 сомонӣ дастрас мекунем ин дар як рӯз мисол доруборӣ беҳад қимат метиҳем барои ҳал кардан криён 2,5 миллиона криён барои асабшон ором кардан депакину нофен церализин пагруфирал дигар хай бисёр баъд дорубо мисол вай мекунем ҳар моҳаву ҳар ҳафтаинаву ҳар 3 моҳ баъд табобатшона баъд микроэлема истифода мебарем дар як ҳафта 4 маротиба агар зурмо раса 5 маротиба дуфилак истифода мебарем барои шикам мулоим кардан баъд хака чӣ хел гум ҳама тарафда мисол набудани мисол маблағам буд ки вай кардем зурмо нараст ки коляска гирем ина мо худмон сохтем чархоша мисол ай як соҳибкор ёрдамкар гирифтем ай корбон баъд иноҷа хеб бурдем пеши сварка кардем ина бо сидениша як мошин дига гирифтем ҳамеша рӯз кардем ҳамин қатӣ мегардонем ҳозир аст ҳолон ки барои бо ҳами спортивни тренажёр дар кор гуфтанд ки вай беҳад калон даҷе вай қимат дар рости гап 4000 4500 то 3500 нархош ки вай зурмо намерасад агар вай мебуд мисол ина пошта монда ҳамонҷа вай мекардем ин мисол ҳаракат мекард камтар яхе сахти дастову чиё намешида нигоҳ кунед мисол чӣ хел ин даст ҳама вақт сахт ин тараф ҳам ҳама вақт мисол сахт шидаги баъд судорги бисёр мегирад горӯз мешавад ки дар рӯз 5 бор то 7-8 бор судорги мегирем мисол шабо мисол вай каранда ахчон ки гаштан наметавонад фақат ҳуҷ карда мондану гирифтану гаштан намехе тамошоро бисёр дӯст медоранд гашту гузор дар мисол ҷои ҷамъиятию дигар ҳам хеле да гап намезанам чун раҳ намегардам мисол барои табобат чанд вақте ки дар Москва будем муроҷиат кардем ба як пули калон гуфтан вай кардан ки ба ин зури мо намерасида мисол вай каранда пули калон 6-7 сол пеш муроҷиат карда будем ай Москва вақте ки дар хориҷа биромадем хабат табобат ношаванда меганда ҳарост гап ки табобат ношаванда ино барои ки диагнозшон микросифилия правосторонним судорожным синдромом психоречивӣ основание гуфта вай кардаги ина табобатшавишон ман кор намекунам ман муҳоҷирати меҳнатида фақат 16 сол бо соли 2000 муҳоҷирати меҳнатида мисол ҳамҷа рафта кор мекунем меем ино маъюб инвалиди детства мегӯянд вай кардагӣ оли ё гурӯҳ гирифтагӣ нестанд барои ки оли 18 омадагӣ нестанд 130 сомон вай мегиранд пенсия мегиранд 130 сомон ҳамин баъзе чизоро фурӯхтем гово фурӯхтем як-ду гусала буду дигар боварам фурӯхтем дигар имконат қинакто ҳамин бо нигоҳ мекунем ки кай пенсия менаву ё ки каям кас ёрдам канаву ё ки яке бо Россия рафтанд ино дар балниса хор рафтан чӣ хел бигӯям тоқат надоранд наоборот оҷа зиқ мешаванд бисёр зиқ мешаванд барои як бор путёвкашон гирифтем чорбоғ бурдаем онҷа ҷои истироҳат мисол 15 рӯза буд 16 рӯза буд ҳама то охир сада натонест зиқ шид ин мехоҳад ки муҳити ҳавлии кӯча касе ки тонад ёрдам кардан касе ки хоҳад агар ёрдам кардан ҳамин мисол касе чӣ хел тонад ёрдам кардан раҳматшон